Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен вай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Хуб, чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео диден, мавзӯъ мешавад дар масъалае ки шаҳрвандои Россияро аэропорт гардонданд. Хуб, пешай мавзӯъро сар кардан бигем рекламаҳомон меша ҳама вақт. И бародарро тавсия метам, нафарҳои бедокумента аз ҷои зиндагӣ мекардагитон мегира, мебара граница бо мебиёра. Бигем чандин нафарҳоро бурд, одами дилпиряй, метавонед телефон кунед, мо саломшон бигем ва авиакассамон ай ки ҷой ба ки ҷои билет дар кор мешава, метавонед ба дили пир харидорӣ кунед. Хоб, мавзӯъро сар мекунем. хато накунем, як 5 нафар телефон мекунад, мега Абдулло бародар, шаҳрвандии дутарафа дорем, двойное гражданство. Ба загранпаспорти тоҷикӣ билет гирифтем, ай аэропорт гардондан. баъзеҳош мегӯянд баъди мо чандин нафарҳоро гардондан. Дар ҳақиқат ҳам гардондан. Бигем хай агар бигем поисткашон омадагиай, мепурсем ки поистка омадагиай, мегӯяд ки не, гуфтанд ки намешавад. кофтикоп кардем, бигем ки маълум кунем ки шумо дар маълумоти расонем ай кадом сабаб. хоб, мегем нафарҳое ки шаҳрвандӣ дутарафа дорен, яъне паспорти русӣ дорен, загранпаспортша надорен ва ба паспорти тоҷикӣ, загранпаспорти шихати билет гирифта Тоҷикистон рафтанӣ бошен, ай аэропорт мегардонанд. Яъне нафарҳое ки шаҳрвандии Россия доранд, бояд ки загранпаспортшам дошта бошанд. Дар кор намешавад шумо да ки дар аэропорт мақсад дар заграни русӣ печат зананд. Шумо метавонед ба загранпаспорти тоҷикӣ рафта, вале бояд нишон диҳед. яъне ки нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа дорем, бояд ки действующий заграни русиям дошта бошен, расистский. яъне нарушение ҳисоб мешавад. барои ҳамин расонданем ки кадом нафаре ки агар паспорти русӣ дошта боша ва загранша надошта боша ва ба заграни тоҷикӣ рафтанӣ боша, наметавонед. хубтараш билет нагирен, саргардон нашавед. ба инҷа нафарҳое мешавад ки мақсад гражданинҳо худшон рафта тонистестиям, бале ҳар рӯза парвоз кардестиям, бигем мегардонанд нафарҳое да ки поистка омадагиай, вале нафарҳое ки бигем двойной дора ва заграни тоҷикӣ ва заграни русӣ, ба заграни тоҷикирам рафта метавонед, ба заграни расистгирам. хуб, иншааллоҳ ки фаҳмонда тонистагиам. барои дастгирӣ барои ҳамаш миннатдорум. як бор дигар мегӯям ки нарушение ҳисоб мешавад агар надошта бошед заграни русӣ. боқӣ паноҳи Аллоҳ, дастгириро ёд набароре. Миннатдорум ай ҳамат бошед.